Бензин тамом шуд ба фикрам. Хайр, баъд чӣ кор мекунем? Чӣ кор мекунем? Фаромада роҳ мегардем. Не, ман нафаҳмидам, барои чӣ ту аз роҳи рост ба роҳи ҷангал даромадӣ? Ба қафои ҳамин тепа меравем. Бо роҳи рост ба он ҷо рафта нашавад. Фароед кани? Ту ҳам фаро? Фаро ака? Барои чӣ нағз аст ку? Э бача, бензин тамом шуд. Фаро. Боз роҳ мегардем. Боз роҳ мегардем, а? То боздид, азизон. Зудтар бош, Бахтиёр. 40 дақиқа рафт. Ҳар дақиқа масофаи байнат бо Азиза дур мешавад, лекин ин кофӣ нест. Дар хотима он масофаро дигар баргардонда намешавад. Зудтар бош. Ту Тоҳир ва Нозанинро наҷот медиҳӣ охир. Ман ҳам ишқи бемисламро. Ба куҷо? Боз ҳамин хел пиёда меравем? Ягон фикри дигар дорӣ? Барои чӣ то ҳол даҳони Нозанин хонум бастагӣ аст, Роберт? Не ҷонам, барои чӣ дод мезадааст? Боз даҳонашро бандем гуфта. Хуб, бо нозукӣ. Ана, бубахш, Нозанинҷон, бо ту машғул шуда натавонистем. Туро дар ин ҷо нигоҳ доштаем гуфта нодуруст фикр накунӣ боз. Дар ин дунё ва он дунё ту хоҳарам. Ту девона ҳастӣ? Касали рӯҳӣ дорӣ ту, а? Ҳеҷ набошад, мисли акаи ту сохтакор нестам. Кӣ буд ки онҳо? Ту масъаларо ҳеҷ намедонӣ, ҳамин хел не? Онҳо оилаи нави акаат ҳастанд. Ин акаи қабркани ту чӣ қадар одами хонасӯз будааст. Ба ҷои дигар кас гузаштааст. Оилаи вайро дуздидааст. Дар байни дуздидаҳояш як чиз аз они ман аст. Вақти онро гашта гирифтанам, ин бозӣ тамом мешавад. Ҳа? Роберт, ту одами муҷаррад ҳастӣ? Дар ҳаётат ягон занро надидаӣ? Якду чахчах кун, мумкин ки ба ту ошиқ мешавад. Шуморо ҷуфт мекунем, ҳа? Ҳа? Барои чӣ ин хел мегӯӣ? Ин қалб аст, маълум намешавад. Чой, қаҳва, ягон чӣ мехоҳӣ? Мошин аст дар он ҷо, мошин. Рафтем. Давид, Давид! Дар дарунаш ягон кас ҳаст? Оҳо, дарашам кушодааст. Кани, зуд савор шавед, савор шавед. Анил, зуд бош! Худоё, шукри зиёд. Калиди пайвасткунӣ ин дар куҷо аст? Э, акнун чӣ хел меравем? Ҳозир рост пайваст мекунам. Ту? Бале, ман, азиза. Чӣ фикр кардӣ? Дар хурдиямон мо бисёр филм тамошо карда будем. Беҳуда набуд. Ин ноқилҳоро мебинӣ? Ин ноқил аз мотор омадааст. Ана инаш аз калид. Ҳардуи онҳоро ба якдигар ҳамин хел расонда. Кани, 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 кани. Ана, ана, ана дидӣ? Аҳа? Аҳа? Ана ба кор даромад. Ана дидӣ, азизаҷон? Полис аз қафоямон таъқибро сар кард. Чӣ хел? Хам шав, хам шав, хам шав, хам шав. Инҳо аз куҷо пайдо шуданд? О, барои чӣ хам мешавед? Ин тангем нест. Агар ба полис ягон чиро маълум кунӣ, Тоҳиру хоҳарат аз даст меравад. Ба ғайр аз вай ҳама чиз ба бозӣ дохил аст. Агар хоҳӣ аз полис гурез, агар хоҳӣ кори дигар кун. Ман ба тафсилот машғул намешавам. Ака, мошиндуздро чанд сол медиҳанд? Ҳозир вақти ҳамин фикр кардан аст. Ба ҳабс не, ба қабр медароед беинҳам. Беҳуда ҳеҷ аз пайи ҳисобҳои хурд нашавед, ба фикри ман. Янгаҷон, он қалби пур аз шафқати ту барои гирифтани ҷони мо розӣ намешавад. Моро намекушӣ, а? Намекушӣ, намекушӣ, янга. Мебинем, анин. Ҳамаатонро як-як мекушам. Оҳ, азиза ҷони ман, ҷонам яктои ман. Оҳ, даҳони мекушам мегуфтагӣ туро ман хӯрам. Эй, дуруст гап зан, набошад дузахро чапа гардонда ба даҳонат пур мекунам. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Дузахи чӣ? Ҳозир бо пушти дастонам якто мефарорам, ана он вақт дузахтро мебинӣ. Азизаҷон, ором шав. Аз полис гурезем, аз дасти ту гурезем, боз ба ягон садама дучор нашавем. Ту ба роҳ нигоҳ кун, Бахтиёр. Оила доимо аз ишқ муҳим аст. Ту ишқро гузошта оилаатро интихоб мекунӣ ва болояш боз ҳаётатро. Кани як туро бинем, аз полис чӣ хел халос мекунӣ? Бас кун, писаракам, бас. Аз гиря кардан беҳол гардидӣ охир, бас. Ҷони модар. Модар, маро напарто. Беинам то ин соат хоб карда натавонистам. Камтарак ту нигоҳ кун, илтимос. Ту чӣ гуфта истодаӣ, девона? Кӯдакро боз ман нигоҳ кунам? Вайро хабдорон. Хак кун, ҷон. Ҷони модар, хак кун. Зудуро ором кун, гуфтам. Намепартоям, писарам, наход ман туро партоям. Ҳаргиз туро намепартоям. Ҳаргиз намепартоям. Ҳа, як чизи дигар ба сарам омад. Ба Азиза вайро дӯст надоштанатро, аз вай нафрат доштанатро гӯӣ. Мумкин ки ту хотима намонӣ. Барои ҳамин пойдеворро мустаҳкам кунем. Намешавад, ман ин хел гапро намегӯям. Мегӯӣ, мегӯӣ. Ба хотири Нозанину Тоҳир мегӯӣ. Азиза, даматро гир, ба пешат нигоҳ кун, гап назан. Гап зан. Азиза, ман чӣ? Туро дӯст намедорам. Хеле намешавад. Ба нафрат гузар. Нафрататро зиёдтар кун. Ман аз ту нафрат дорам. Одами пасти ифлос. Аз нафрати ман ба ту дошта зиёдтар нафрат карда наметавонӣ. Беин ҳам аз ҳад нагузарон. Мекушам туро. Майлаш, дод назан. Тамом, тамом. Бисёр нағз. Ҳоло бозиро давом медиҳем. Фаромӯш накун, дақиқаҳоят кам шуда истодаанд. Акай Минду, дидӣ, Бахтиёрам аз полис метарсидааст. Чӣ гуфтанашро намедонад. Биё бас кунам ин гапҳоятро, абла. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Надидед магар, ба сари роҳам қутӣ афтод. Ба кор даро. Зудтар бош, Бахтиёр. Агар ба Азиза ягон чӣ мешуд, туро ба чархи ҳамон мошин баста тамоми дунёро мегардондамад. Бо диққаттар ҳай кун. Ман ба ту нишон медиҳам он. Оҳ, полис омад. Фароед, фароед, фароед. Фароед мегӯяд. Чӣ? Фароед. Не, акнун як чизро бори дуюм аз сар мегузаронам. Боз ҳам шумо бародарон. Чӣ кор доред дар ин ҷо? Салом, рафиқ полис. Шумо ба фикрам махсус бо мо машғул мешавед? Ман ҳозир бо шумо машғул мешавам. Акай полис, акнун мо шинос ҳисоб мешавем, ҳаққу ҳуқуқ дорем. Ҳозир бисёр як кори оҷиле дорем. Шумо ҳозир моро сар диҳед, мо баъд шуморо омада мебинем. Ту чиҳо гуфта истодаӣ? Ту боз ба ман ришва таклиф мекунӣ, а? Шумо ба вай аҳамият надиҳед. Ин бечора камтарак ақл надорад. Ман ҳам ҳеҷ ҳайрон нашудам. Шумо бо ин авбошон нав ҳамроҳ шудед, хонум? Ин чӣ алоқа дорад? Ман Азиза Явуз ҳастам. Ман ба ин ғоратгарон чӣ кор дорам? Ба ин хоинону қотилон. Ҳоло ҳамин тавр. Қотил гуфтӣ? Ана вай, рафиқ полис. Онҳо зану шавҳаранд. Камтар ҷанҷол карданд. Азиза хонум хафа шудагӣ аст. Қотил гуфта ҳамонро дар назар дорад. Ту қотили ман ҳастӣ, мегӯяд. Ҳамин хел да, яъне. Бале, бале, ҳаётамро сӯзонд. Ин рост мегӯяд? Ҳозираш ҳамин тавр аст. Ҳозираш чӣ гуфтани гап? Рафиқ полис, о барои чӣ шумо моро таъқиб мекардед? Ин чӣ гуна савол аст? Барои чӣ мегурехтед? Оҳ, полис аз кардаҳоямон хабар надоштааст. Кардаҳоямон гуфта чиро дар назар дорӣ? Худо ҷазоятро диҳад, Абдо. Чӣ кор кардед? Кани гап занед? Кардаҳоямон чӣ кардем? Суръати баланд кардем, дар вақти аз шумо гурехтан аз радар гузаштем. Суръати баланд фалокат аст, рафиқ полис. Ин мошин аз ки аст? Ин мошин аз мо нест. Дар роҳ шабла дар пружинаҳои даҳони ту аз Азиза хонум аст. Мошин аз шумо аст, хонум? Не, аз ман нест. Мошини вай аст. Ман дар рӯзи ошиқон ба вай тӯҳфа карда будам. Ҳозир мо ҷанҷол кардем. Ноз мекунад, мегӯяд ки ба ман дар кор нест, мегӯяд ман намехоҳам, мегӯяд ин ҳамин анави хел ноз нозу нуз. Хонум, мошин аз шумо аст ё не? Аз вай аст. Хайр, ҳозираш ба аз ман шавад. Набошад шаҳодатномаи ронандагиро бинам? Шаҳодатномаи ронандагӣ ва иҷозат. Шаҳодатномаи ронандагӣ? Мемду, шаҳодатномаи ронандагӣ мепурсад. Анел, шаҳодатномаи ронандагӣ ва иҷозатномаатро деҳ. Шумо чӣ кор мекунед, ака? Қарор додед маро нобуд кунед? Ягон хел иҷозатнома нест. Мо ин мошинро аз роҳ гирифтем. Шумо бо ман шӯхӣ мекунед? Ё ин ки ин мошинро дуздидед, а? Чӣ гап аст? Рафиқ полис, надуздидаем, яъне кироя гирифтем, гӯем. Ман шуморо кироя карда мегирам ҳозир. Пеш дароед. Рафиқ полис, мо як кори бисёр саросимагӣ дорем. Сигнал надиҳед. Чӣ хел сигнал? Сигнал? Шумо чӣ хел одам ҳастед, а? Сигнали мошин вайрон буд, ана ҳамонро гуфтам. Гапро кам кунед, пеш дароед, пеш дароед. Рафиқ полис, гӯш кунед, дар ҳақиқат саросима ҳастем. Мо бад мебиёем. Гӯш кунед, хонум, мисли аъзои ин гурӯҳи авбошон гап мезанед. Ман шуморо ба меҳмонӣ даъват мекунам. Чӣ маъно дорад бад меоям? Хеле рафтем, пеш дароед. Рафиқ полис, лутфан. Боз полис чӣ занам ё ки меоед? Лозим нест. Биёед, рафтем. Роҳ гадед, роҳ гадед. Ҳе, бало занам. Ту боз чиро интизор ҳастӣ? Ҳарифи ба ҷамъият дохил нашуда? Рафтем. Рафиқ полис, гап зан. Ман наоям намешавад. Бисёр як вохӯрии муҳим дорам. Ине бисёр муҳим аст. Вохӯрият аз сарат монад. Шумо ҳеҷ ошиқ нашудаед, акай полис? Дилатон ягон бор бо ишқ натапид? Ишқи маро дар паси он панҷараҳои хунук гуррондан виҷдонатон қабул мекунад? Қалби пур аз ишқи маро вақте ки ба хотиратон меояд, вақте ки ба хотиратон меояд, дилатон ҳеҷ намесӯзад. Ту боз ба сари мо шоир шудӣ, а? Пеш даро, қани, пеш даро. Э, майлаш, хайр, назан дигар. Туро хуб мешавад. Даро кушоед, даро кушоед! Рифат Чакар шуморо зинда намемонад. Кушоед! Модар, падарам куҷо шуд? Чӣ хел вай омада моро халос мекунад? Меояд, писарам, меояду. Рифат, исто. Гап назан, рогард. Ман ба ягон одам нигоҳ накардам. Гап назан, Рифат! Рогард. Ман ба ту нагуфтам, ки ба касе нигоҳ намекунӣ. Ба касе нигоҳ накардам, Рифат. Ман ба ғайри ту ба касе нигоҳ накардам. Фикр мекунӣ, ки ба чашмони он аблаҳ нигоҳ карданатро надидам? Хез! Ман ба касе нигоҳ накардам. Хандон, вайро куштам, туро ҳам мекушам. Рифат, гуноҳ аст охир. Дахолат накун, модар, дахолат накун. Ба рафторат диққат деҳ. Писарам, охир чӣ кор кардаастед? Хез, духтарам. Рифат ба омадан меояд, лекин маро наҷот медиҳад ё мекушад? Акнун онро мебинем. Оҳ, писарам Тоҳир, дар куҷоҳоӣ? Дар куҷоӣ? Латифа хонум, ғамгин нашавед. Бинед, вайро Рифат гирифта меояд. Ба Тоҳир ягон чӣ намешавад. Майлаш. Бале, Латифа хонум, шумо ягон парво накунед. Ҳолон ки вай писари оғои Рифат аст, эҳтимоли калон онҳо пул талаб мекунанд. Дигар ягон чӣ намешавад. Намедонам. Агар ба вай ягон чӣ шавад, ман зиндагӣ карда наметавонам. Ман бе вай чӣ кор мекунам? Худоё, ҷонамро гир бе Тоҳирам. Хайр, номҳоятонро гап занед. Қоидаҳои гузоштаатонро дида мебаред. Айб шуд, акаи полис. Ту то ҳол номҳои маро наомӯхтӣ. Хафа мешавам. Худоё, ту бо ман сабр деҳ, сабр деҳ. Эй бародар, аҷоиб аҷоиб гап назан, ки қасам мехӯрам. Туро ба дамин хобонда то аз даҳонат хун омадан калтак шаб мекунам. Рафиқ полис, бо вай ҳам суҳбат нашавед. Сараш гаранг аст, чӣ кор мекунед? Яъне ба девона девона шудан лозим нест. Айб шуд, лекин акаи Мевдо. Ба ман гӯш кун. Ҳозир силоҳи он полисро гирифта аввал ба ту мепаронам, баъд ба сари худам. Хомӯш бош. Хайр ҷаноб, ном, насаб ва рақами шиносоматро гап зан. Ман дар ҳаётам чунин бозии пурзавқ бозӣ накардаам. Инженери аблаҳ корро медонистааст. Ман завқи туро. Ту маро гуфтӣ? Не, ака, астағфируллоҳ, ҳамин хел мешавад. Мо полисҳоро ҳурмат мекунем. Ман дуогӯи шумо. Набошад, ба кӣ гуфтӣ? Ба кӣ гуфтам ман? Ана ба ҳамин саг гуфтам. Дигар ба кӣ гӯям? Ту чӣ мегӯӣ, ака? Яктаатон девона мегӯед, дигаратон ҳақорат мекунед. Ё худои тавба, ман нафаҳмида истодам, ки барои чӣ акаи Ҷамил девона шуд. Чӣ хел девона шуд? Вақте пурсупос кардам, 5 касо паронда буд. Мо ҳам нафаҳмидем барои чӣ. Маълум мешавад, ки бо сабаб будааст. Рафиқ полис, шуморо аз ин зиёд хаста накунем. Иҷозат диҳед равем. Ба куҷо меравед, а? Ягон вохӯрӣ аст? Номатро гӯй. Рифат Шакар. Дурӯғро бин. Нафаҳмидам, хонум. Чӣ хел дурӯғ? Номи ин Рифат нест? Албатта ки Рифат ном дорад, рафиқ полис. Онҳо ҷанҷол кардагӣ ҳастанд, барои ҳамин мегӯяд янгаи Азиза. Э, ту болиши инҳо ҳастӣ, ки дар ин байн ин қадар медароӣ, мебароӣ. Рафиқ полис, номи ман Рифат аст. Ҳамин хел Рифат Шакар. Номи ин Рифат аст? Ҳозираш ба ҳамин тавр аст. Шумо чӣ нақл карда истодаед, а? Маълум аст, ки мошинро дуздидед. Ғалоғуло карда мегузаред, а? Лекин ман ба шумо нишон медиҳам. Пеш дароед, ба шумо меравем. Ин хел накунед, рафиқ полис. Мо бисёр кори зарур дорем. Иҷозат диҳед, ки равем. Бале, дар ҳақиқат ин дафъа рост мегӯяд. Кори оҷилӣ дорем. Кори оҷилӣ дорем. Дорем. Кани савор шавед. Роҳ гардед. Савор шавед, гуфтам. Рафтем. Зуд. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боваринок мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул, ва агар шумо аз номи канали Tajix Production занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Офарин, Робат. Мебинам, ки суҳбататон гарм шудааст. Баъд аз оне ки ман бо Азиза хонадор мешавам, болои сарам намегардӣ. Чӣ? Майлаш, хайр, ваъда медиҳам, як хонаи шоҳона мегирам ба шумо. Дар он ҷо зиндагӣ мекунӣ. Мумкин ки баъди он маро ором гузорӣ. Ту бо кӣ гап зада истодаӣ, ҳа? Ба фикрам гапатон напухта аст, Робат. Ин духтар ҳатто туро одам ҳисоб накардааст. Чӣ хел шумо 2 соат боз суҳбат карда истода будед, ҳа? Гап зан? Чиро мегӯяд, а? Лекин Нозанинҷон, ин суханҳоят айбиям. Ин хел девонагӣ гуфта ба ман ҳамла мекунӣ. Ман ба худ соҳиб дорам. Ман ба худ соҳиб дорам. Майлаш, духтар зебо ҳастӣ, ягон чиз намегӯям, лекин ман ба худ соҳиб дорам. Ту ба ин хел дағал истодагӣ ин нигоҳ накун. Дилаш пахта бар ин нарм аст. Чиро мегӯяд, а? Рафиқ полис, аз барои ризои худо монед ки равем, бисёр кори зарур дорем. Савор шавед. Роҳ гардед. Савор шавед гуфтам. Салом алейкум, рафиқ полис. Ва алейкум салом, ба хайр аст? Ин мошини ман аст. Дӯстҳоро ёфтед? Ҳа, ёфтем, ана инҳоянд. Падар, биёед дастатонро Не, бӯсам. астағфируллоҳ. Э бача, халос шудем. Ин назмии мо ҳаст ку? Кори худоро бин. Мошини назмиро дизида будем. Шукрат худоё, ё раббӣ, ба маъшуқам мерасам. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Ака, ба муроҷотам дахолат накун. Байни ману парвардигор надаро, қурбонат шавам. Ту ин одамро мешиносӣ? Наход нашиносам, рафиқ полис. Вай вали неъмати мо аст, тоҷи сари мо аст. Бо амраш доимо омодаем. Дар вақташ хубӣ вай ба мо кам нарасидааст. Чиҳо мегӯӣ? Ин одам мошинатро дуздидааст. Молу мулкамон ба вай фидо. Гирад, чизе дорам надорам аз ӯст. Ана шунидед, рафиқ полис, гузоред ки мо равем. Бе ин ҳам бародар гуфта истодааст ки мошинашро ба мо Бале, рафиқ додааст. полис, гузоред акнун мо равем. Мо мошинро аз назмӣ гирифтем, дӯсти қадимаи мо аст. Ҳатто дар вақташ ваъд аз ҳисоби ман мехӯрд, баъд мо Э, дар даҳону забону гулӯи ту ман ҳозир мегуфтам хомӯш исто. Хомӯш истода наметавонӣ. Э мардум, шумо масхарабоз ҳастед. Бародар, ту аз инҳо шикоят надорӣ? Рафиқ полис, чӣ хел шикоят? Худо одамро мезанад. Вай ба ман аз падарат болотар аст. Мошини ман мошини вай аст. Дар ман амонат буд, онро гашта гирифтааст. Э, ман шуморо гум шавед, равед, набинам шуморо. Равед гуфтам. Дар роҳ рей рафта истодааст. Он ҷо даратонро гап мезанед. Мансури мо шуморо аз 3 соат барвақт ҷавоб намедиҳад. Ба ту қасди зиёд дорам, Пулсик. Бо ту боз во мехӯрем. Кани рав, боз нигоҳ дорад. Лекин агар дар пеш рейд бошад, мо хеле дер мемонем. Вақтат кам монд, Бахтиёр. 30 дақиқаи дигарат монд. Вақт кӯтоҳ, ту хаста, роҳ дароз. Зудтар бош. Ин қисми завқовар аст, лекин хотима тамоман дигар хел мешавад. Ҳозир чӣ хел меравем? Падар, ман мошинамро диҳам. Коратон оҷил бошад, бо ин мошин равед. Оҳ, бисёр оҳиста ҳаракат мекунӣ, Бахтиёр, бисёр оҳиста. Агар дарҳол ягон кор накунӣ, Нозанинҷон хазону пажмурда мешавад. Ба мисли баргҳои хазони тиррамоҳӣ. Агар ба як тори мӯи Нозанин зарар расад, туро нест мекунам. Чӣ кор мекунем, Бахтиёр? Садама ба амал омадааст. Аз гурӯҳҳои ба маҳалли ҳодиса наздик хоҳиш карда мешавад, ки ба он ҷо интиқол Фаҳмо, интиқол менамоям. Рафиқ полис, бо ин саёҳат намудан озод аст? Агар тавонӣ саёҳат кардан гир. Боз бо рейди дар пеш буда машғул нашавем. Чӣ мегӯӣ, падар? Боз мошини полисро медуздем. Дар ин кор ҳамроҳ нестам, акаҷон. Не, дуздидан нест. Полис моро гирифта мебарад. Чӣ хел? Акаи Мемду, ин чӣ мегӯяд? Рафиқ полис, интиқоли шумо ба ҷои ҳодиса тахминан чӣ қадар давом мекунад? Газро зер мекунам, дар 20 дақиқа мерасам. Ба ту чӣ? Бисёр аст, моро ҳам баред. Нафаҳмидам. Хайр, як мебинед, баёнот мегиред, оҳ гуфта намешавед, мумкин ки мо гунаҳгор ҳастем. Ту чиҳо гуфта истодаӣ, а? Рафиқ полис, дар натиҷа ин вазифаи шумо аст. Он қадар муноқиша кардем, ки як баёнотамонро гиред. Ака, шумо чиҳо мегӯед? Ман ягон хел баёнот наменависам. Эй каладам, ба ин кор ақли ту намерасад. Хомӯш исто, 1 дақиқа хомӯш исто. Эй бача, қасам мехӯрам, сарамро вайрон кардед. Дав шавед, равед аз ин ҷо. Моро ба ҳолам гузоред. Рафиқ полис, ин бародар шикоятчӣ аст. Аҳа, ту шикоятчӣ ҳастӣ? Бале, шикоятчӣ ҳастам. Э, шумо барои масхара кардани ман дастаса шуд кардед, а? Кани гап зан, гап зан. Шикоятчӣ ҳастӣ ё не? Оғои Рифат нағзтар медонад. Эй худо. Рафиқ полис, мо гунаҳгорем. Мошини ин рафиқро мо дуздидем. Рост мегӯяд. Вай чизе гӯяд дуруст аст. Ман умри шуморо дар назоратхона кӯтоҳ мекунам. Интизор бошед. Ту ба мошина савор шуда маро таъқиб кун. Рафтем, рафтем. Як Азиза Явузи номдорро бин, ба чӣ аҳвол гирифтор шуда. Боз қотил нашуда? Аз рӯи ту ба дастонам дастбанд заданд. Парво накун, Азиза. Туро аз ин балоҳо халос мекунам. Ман дар барат ҳастам. Ман ҳам ту дар пешам ҳастӣ гуфта тарсидам. Азиза дар пеши ту метарсад. Дар пеши ман худро дар амон ҳис мекунад. Ин саёҳат ҳама чизро ҳал мекунад, Бахтиёр. Ман туро ҳал мекунам, ту парво накун. Ту онро ба ман гуфтӣ? Не, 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 ман инро ба ту нагуфтам, не. Ба кӣ гуфтӣ? Ба ман нагуфта бошӣ, ба кӣ гуфтӣ? Ту чиҳо гуфта истодаи, ҳозир вақти ҳамин аст? Ба худо ки ман ба ту нагуфтам. Ба ту нагуфтам. Ин чӣ гуфтани гап аст? Худам ба худам гуфтам. Худам ба худам гап мезанам. Ман ҳамин хеле як хислат дорам. Ин хел ба миёна гап задан ҳақ надорӣ, бародар. Полиси давлатӣ ҳаст дар инҷо. Дар миёна будагӣ ту нестӣ ку, рафиқ полис. Дар миёна будагӣ манам. Ҳоло дар миёнаи асосии мошин ман ҳастам, ман. Дар миёна манам. Дар марказ ҳастам, дар марказ, дар марказ. Ҳама ба ман гап мезанад. Дуо кун ки дар бари ман нестӣ. Набошад туро мебурдам ба марказ. Марказро медидӣ. Дар марказ ваҳшӣ. Бахтиёр, усули истифода бурдани мошини полисат боақлона аст, лекин бисёр вақтатро нагузарон. Ҷамир дар ин бозӣ вақт асос аст гуфтааст. Писари падарам ҳаст, суханаш мӯътабар аст. Ҳам ман омодагии хотимаро дидам. Як хотимаи олиҷанобе мешавад. Моҳҳои апрел май нашуда ин хотима бояд шавад. Моҳҳо нагузашта Азизаҷон бояд аз ман шавад. Рафиқ полис, камтар газро зер кунед, тезтар равем. Ту чӣ хел одам ҳастӣ, а? Барои ба шӯъбаи полис рафтан бетоқат шуда истодаӣ? Ба ҳамон монанд он хел не. Дар марказ ман ҳастам ку, аз рӯи ҳамин газро зер кун мегӯяд. Думатро гир. Рафиқ полис, як чиз мепурсам. Дар асл шумо ду кас якҷоя намегардед. Барои чӣ шумо танҳо гашта истодаед? Шумо гурги танҳоед? Э, напурс. Вақтҳои охир корҳо аз ҳад зиёд аст. Дигар рафиқам иҷозат гирифт. Кӯдакаш. Э, ба ту чӣ, а? Ба ту чӣ? Бенамуд? Боз ман нақл карда истодам. Ҳамин хел ҳам мешавад, рафиқ полис. Мешавад ҳамин хел. Кори полис чи аст? Гунаҳгорро дастгир кардан. Шуморо бинед. Ин либоси пуршанро пӯшида, барф, сармо, зимистон, қиёмат нагуфта, чашматонро ҳеҷ напӯшида гунаҳгор мекобед. Он рафиқатон чӣ кор мекунад? Не аз роҳбар иҷозат мегирифтааст, не кӯдакаш бемор будааст. Ҳамаи вазинӣ ба сари ту меояд. Ту ғуломӣ магар? Ба ту чӣ? Ба ту чӣ, абла? Каллаи аст, ба ту чӣ? Калладам ба кори полис дахолат накун.